тоҷикистонро имрӯз заминларза такон дод. дар ҳоле ки мардум 12 соат барқ надорад, содироти барқ ба афғонистон 50% афзоиш ёфтааст. соҳибкорони қирғиз дар маркази бишкек тазоҳурот карданд. сафари эълон нашудаи Байден ба Киев. дар тоҷикистон заминларзаи нав сабт шуд. ба гуфтаи зилзилашиносон, заминларза соати 14:45 ба вақти маҳаллӣ дар минтақаи Шуғнун рух додааст. магнитуда 4,2 балл буда, дар чуқурӣ 178 километр заминро такон додааст. ба иттилои маркази зилзилашиносии Узбекистон, масофа аз маркази заминларза то Тошканд дар самти ҷанубу шарқӣ 471 километрро ташкил додааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон то ҳол дар бораи паёмадҳои эҳтимолии заминларза дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон хабар надодааст. ёдовар мешавем, ки дар моҳи феврал дар саросари Тоҷикистон падидаҳои хатарноки табиат ба қайд гирифта мешаванд. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ шиддати офатҳои табиӣ идома дорад ва қариб ҳар рӯза тармафароӣ, сел ва сангрезӣ ба қайд гирифта мешаванд. наҷотдиҳандагон аз сокинон хостанд, ки аз сафар ба минтақаҳои тармафароӣ, ҷамъоварии ҳезум ва дигар зироатҳо дар доманакӯҳҳо ва манотиқи кӯҳистонӣ ва чарогоҳ ва шикор худдорӣ кунанд. дар муқоиса бо моҳи декабри соли гузашта, содироти нерӯи барқ аз Тоҷикистон дар моҳи январи соли равон ба андозаи беш аз 1 миллиону 300 ҳазор доллар зиёд шудааст. ин ҳам дар ҳолест, ки мақомот бо баҳонаи камбуди истеҳсоли он бо сабабҳои табиӣ ба мардуми кишвар, соҳибони аслии барқ, ҳамагӣ 10-12 соат дар шабонарӯз барқ медиҳанд. дар моҳи аввали соли ҷорӣ аз Тоҷикистон ба кишварҳои ҳамсоя ба маблағи зиёда аз 4 миллиону 300 ҳазор доллар нерӯи барқ интиқол дода шуд, ки қариб 50% зиёдтар нисбат ба моҳи январи соли 2022 мебошад. хабаргузори Азия Плюс бо истинод ба агентии омор навишт, ки мутобиқи шартномаҳои имзошуда дар мавсими тирамоҳу зимистон барои дар ҳолати коршоям нигоҳ доштани хатҳои интиқоли барқ ва дигар таҷҳизот, нерӯи барқ дар ҳаҷми начандон зиёд танҳо ба Афғонистон интиқол дода мешавад. аммо 19 январи ҳамин сол хадамоти матбуоти шабакаҳои барқии минтақавии вилояти Сурхандарёи Узбекистон хабар дод, ки дар шароити сармои шадид барои таъмини мунтазами аҳолӣ ва иншооти соҳаи иҷтимоӣ бо барқ, интиқоли иловагии барқ аз кишвари ҳамсояи Тоҷикистон оғоз гардид. баъдан 14 феврал раиси барқи тоҷик Маҳмадумар Расозода зимни нишасти матбуотӣ тасдиқ кард, ки дар воқеъ моҳи январ аз Тоҷикистон ба Узбекистон, инчунин Қирғизистон дар ҳаҷми начандон зиёд нерӯи барқ содир шуд. инро ӯ омода кардани низоми энергетикии Тоҷикистон барои пайваст шудан ба низоми муттаҳидаи электроэнергетикии Осиёи марказӣ маънӣ дод кард. дар ҳамин ҳол, ҳанӯз аз аввали давраи тирамоҳу зимистон интиқоли барқ ба аҳолии деҳоти Тоҷикистон маҳдуд мешавад. роҳбари ширкати барқи тоҷик як ҳафта пеш дар нишасти матбуотӣ изҳор намуд, ки бекор шудани реҷаи маҳдуди истифодаи барқ ба шароити обу ҳаво ва захираҳои об вобаста аст. бино ба маълумоти агентии омори ҷумҳурӣ, соли 2022 аз Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ба маблағи зиёда аз 106 миллион доллар нерӯи барқ содир шудааст, ки 10.6% зиёдтар нисбат ба соли 2021 аст. тақрибан 100 нафар соҳибкорони Қирғизистон рӯзи 20 феврал дар шаҳри Бишкек зидди қоидаҳои нави андозситонӣ тазоҳурот карданд. ба гуфти тазоҳургарон, минбаъд дар Қирғизистон бояд ҳамаи маҳсулот бояд ба низоми электронӣ ворид карда шаванд. маблағ дар хазина ва низоми электронӣ бояд яксон бошад. ҳатто дар сурати яксон фарқ кардан ҷарима пешниҳод гаштааст. ҳангоми аз бозор мол харидан маълум мешавад, ки мардум 4% андоз месупоранд. арзиши патент 2 баробар зиёд шудааст. ҳатмӣ будани истифодаи дастгоҳҳои хазинавии назоратӣ ҳам боқӣ мемонад. гуфтанист, соҳибкорони Қирғизистон аз 1 январи имсол вазифа доранд, ки дар системаи иттилоотии худро сабтином карда даромади худро электронӣ ба қайд гиранд. ҷо Байден, раисҷумҳури Амрико, рӯзи душанбе дар сафари аз пеш эълоннашуда вориди Киев, пойтахти Украин шуд ва бо Владимир Зеленский, раисҷумҳури ин кишвар, дидор кард. раисҷумҳури Иёлоти Муттаҳида дар ин сафар, ки дар остонаи аввалини солгарди таҳоҷуми низомии Русия анҷом шуд,
ваъда дод, ки кишвараш таслиҳоти бештаре дар ихтиёри Украин қарор хоҳад дод. ҷо Байден ҳимояти Вашингтон аз Киевро халалнопазир тавсиф кард. ӯ арзиши даври ҷадиди кӯмакҳои Амрико ба Украинро $5 миллиард эълон кард. Владимир Зеленский низ сафари ҳамтои амрикоии худ ба Киевро нишонаи бисёр муҳим аз ҳимояти Вашингтон аз кишвараш донист. раис ҷумҳури Украин гуфт, ки аз назари ӯ Русия ҳеҷ шонсе барои пирӯзӣ дар ҷанг надорад. бино ба гузоришҳо, ҳамзамон бо сафари Ҷо Байден ба Киев садои бонки хатарҳои зиддиҳавоӣ дар ин шаҳр ба гӯш мерасид. сафари раис ҷумҳури Амрико ба Украин дар ҳоле анҷом шуд, ки интизор меравад бар шиддати даргириҳо таи ҳафтаҳои оянда афзуда шавад. ҳар ду тараф худро барои амалиёти таҳоҷумии ҳамзамон бо оғози фасли баҳор омода мекунанд. аз сӯи дигар, Фомио Кишидо, нахуст вазири Япония, рӯзи душанбе эълон кард, ки сарони гурӯҳи 7 рӯзи ҷумъа ҳамзамон бо аввалин солгарди оғози таҳоҷуми Русия ба Украин нишасти маҷозӣ бо Владимир Зеленский хоҳанд дошт.